салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, чӣ хеле ки шумо медонед, ман як чанд рӯз пеш дар бораи строги яъне қабул кардани YouTube дар чанд барномаҳо ва дар чанд чизое ки YouTube уже аллакай ҳамин чизора инам имрӯз яъне ки 20 август уже қабул кард ва навигарӣ биромад дар канали YouTube, яъне ки YouTube хича тағйирот мета ва чанд правилаи бо қуш кард дар правилаош ки агар ҳамин чизора истифода баре автоматически метавона ки канали шумо маҳкам шава ва уже ошибка гузаштак дар як бародар ва ҳозир мо дар бораи ана ҳамин корҳо ва дар бораи правилаи нави YouTube ва дар бораи ки бародар чӣ хатои кард каналаш маҳкам шид, яъне ки Умар TG. ва мегзарем видеоро то охира тамошо кунен, мефаҳмед. ва бародаро, чӣ хеле ки шумо медонед, YouTube гуфтам правилаҳои нави хича уже барқарор кард, яъне ки уже метавона ки ҳамин чизое ки шумо агар хатогиҳое ки шумо истифода барен ва хатогиҳое ки шумо мекунед дар YouTube уже метавона ки канали шуморо маҳкам кунад. ва ҳозир ман канали як бародара, чӣ хеле ки бисёриётон ба фикр медонед, Умар TG, ва чизое ки ман гуфтам ҳамин корора яъне ки бовар накардам ва ҳамин правилаҳоро риоя накардам ва уже автоматически канали бародар маҳкам шудааст. ҳозир уже YouTube сета нарушени роҳӣ кард барои ҳамин кори кардагиш автоматически ва уже 95 аз 5%, яъне ки 5% гарантия дора ки каналш бармегарда, не ки ҳамирам 5%, 95% дига уже гуфтагия ки YouTube уже бигем каналша маҳкам кардагия. ва ба ҳамин сабаб бародаро илтимос хоҳиш мекунам бо диққат тамошо кунед кадом правилоа ки YouTube уже аллакай маън кардагия ки агар шумо дар ҳолати видео партофтан ё ки эфир мекунен чӣ ҳолатҳоро масалан шумо вақте ки истифода мебарен агар дар ҳолате ки ҳамин қонунро риоя накарден метавона YouTube ки автоматически сайти шуморо яъне ки канали шуморо маҳкам кунад барои як видео ва як ошибкаи кардагитон. ва чӣ хеле ки медонед, ҳозир сайтҳое ҳастанд ки барои Telegram ё ки дигар социални сето, яъне ки дар ҳамун социални сето барои пул кор кардан уже масалан рекомендоват кардагиянд дига одаморо ки бидурен ҳамин пул мета дига ҳам хел мавзӯъ шидест. ва агар ки ҳамин силкҳое ки яъне ки барои ҳамин чизо во аслан вирус ниям чӣ хел фаҳмонам шуморо, чӣ хеле ки вирусро дар компютер дохил мекунӣ ва мехӯра компютера уже ама информация компютер гум мешавад ва ана ҳамин чизорам ё мумкин нестан аслан дар YouTube вақте ки силкарати нашоти ҳамин чизо гап мезанӣ агар ки каналат полни оформит кардагӣ набошад даному дар ҳолате ки шумо ҳамин чизоро истифода мебаред метавона ки YouTube автоматически канали шуморо уже аллакай айбан баре, яъне ки маҳкам карда каналтона. ва Умар бародар, Умар TG уже ҳамин правилаҳоро риоя накард ва уже каналаш маҳкам шудагӣ ва уже метавона ки уже каналш бигем 100% қариб маҳкам шудагӣ. ва ин инҷа мебинед шумо расмои ана ҳамун ошибкое ки кардагия ва YouTube чӣ фаҳмодагиша шумо ва тамошо кунем бинед хитон ки чӣ гуфтагия YouTube ва уже аллакай ошибка кардагия бародаро. ва чӣ хеле ки диде бародаро, шумо аллакай уже ҳамин бародар яъне ки ошибкаш чӣ буд? Ошибка кард прямой эфир ва дар прямой эфир нашоти ана ҳамин сайтҳое ки сум кор мекунанд гап зад ва прямой эфирида автоматически нишон дод ва силкаи ана ҳамин программаро мондак дар комментарияш, яъне ки закрепит кард ва YouTube вақте ки ҳамин чизоро промоида нишон дод уже автоматически YouTube каналша маҳкам кард, ба хотире ки ин чизо рекомендоват кардани дига одамо ба ин чизо умуман мумкин нестай бародаро. ва агар шумо масалан мехоҳед ки ягон чизо рекомендоват кунед, хубтарш ба ягон ина бисёри чизоро нигоҳ кунед. YouTube уже вақте ки правилаи навша бировард бисёриё Telegram шудагиянд, яъне ки чизое ки YouTube иҷозат намета автоматически ҳамаш мепартоянд Telegram да ва подписчикошон медроянд дар Telegram масалан ҳамун чизоро дастрас мекунанд. ва ба ҳамин хотир уже YouTube яъне ки як қонуни главниш биромад ки бисёри чизое уже мумкин аст ки YouTube да масалан передат кунем ба подписчикотон ва ҳамун чизо бигирем ба нафарое ки масалан баъзеҳо сайт доранд бигем Play Market да ва силкоямон мемона уже YouTube ҳамин чиза айбан бурдеса пастараса мекунад ки ҳамиё нашаванд масалан бисёр рекомендоват накунанд, ба хотире ки умуман ҳамин мавзӯе ки меравад беранаи подписчик тамошо мекардагӣ берун чи мумкин е дар барошон гап задан, не ки силкҳои дигар чиза вақте ки шумо мемонед мумкин е ки YouTube ҳамин чиза уже яъне ки строги бад обсуждат кардагия масалан мумкин е обични силкае ки шумо мемонед мумкин е ки YouTube шуморо каналтона удалит кунад. ва бародаро чӣ хеле ки ман гуфтам уже строгии
якум мавзӯъ буд. Ва дуюм уже автоматически YouTube ҳозир правилои нав плюс кардагия, яъне ки полни тематикаи канали YouTube уже дига мешава. Баъзе обновитҳое ки буд, хеле ки ма дар видеои гузашта гуфта будам, дар творческий студия якчандта масалан обновитҳои нав буроварда буд, яъне ки творческий студия мешид ки бисёр чизора истифода барӣ ва бисёр чизора дополнительно кунӣ. Масалан метавонисти ки премьера творческий студия ҳам истифода барӣ. Масалан вақте ки мемонӣ видеото дар блог мекунӣ, то вақте ки худ дар кори ҳамон вақт уже автоматически блоки масалан видео ҳуй мешавад, хеле ки дигарро премьер мекунанд. Агар ки ин чиз бисёр шумода важный боша ва ҳатман дар комментария фикри ақидатонро нависем бародаро, иншоалло ки дар бораи отдельна мавзӯъ мешава бародаро. ва YouTube хеле ки гуфтем обновити нав кардагия ва бисёр чизои ҳастанд ки дар YouTube уже мешава рекомендовать карда ва баъзеҳое ки медромаданд масалан YouTube через творческий студия менависед ки установка творческий студия ва даташ пропуск нависаги дар ҳолате ки через Яндекс Алиса медроӣ. Ва агар ки через Яндекс Алиса дромадӣ автоматически медроя ба YouTube. ва агар ҳамин чизо шумо дар о қадар яъне ки проблема кунанд нашава, ба ҳамин хотир уже хеле ки медонед шумо YouTube ҳамин обновити нав шуда ҳамиёро уже аллакай дохил кард ва скоро уже инам айбайн мерава, яъне ки промои дига шуморо наменависа творческий студия, установити творческий студия ва автоматически яъне ки худаш мерава ба ҳамун сайти дар кория. То ҳамин вақта масалан YouTube фақат дар нақша дошт ки ҳамин чиз бояд ҷорӣ шавад дар канали YouTube, вале ки уже аллакай ҳамин рӯз иборатан уже ё ҳамаш ҷорӣ шуда ва шумо метавонед ки промои автоматически творческий студия нава истифода баред ва правилои нави YouTube риоя кунед. Агар дар ҳолате ки шумо риоя намекунед ҳамин чизора, метавонед ки канали шуморо маҳкам кунад бародаро. ва баъзеҳо менависанд ки чӣ ба мо вақте ки через Яндекс Алиса медроем YouTube, автоматически промои YouTube да медроя ва ҷое ки соата бояд бинем ва ҷое ки яъне ки подтвердид кардани канала ҳамин чизора дидан намешава бародаро. Ба ҳамин хотир бародаро ма яъне ки 5 топ видеоҳои тайёр кардагим ки важниянд ва бисёр муҳиманд ба шумо. бовар дорам 99% блогерҳо ҳамин чизора намедонанд, яъне ки намедонанд ки чӣ хел фаҳмонам шуморо ки удоб мешава зламат кардани аккаунтҳои дигарро, ё ин ки зламат накардан, яъне ки та ҳамин программае ҳаста ки ҳоли ира ҳеҷ кас истифода бурдагиам нест, фақат дар сайтҳои хориҷи Америка, бигем Англия ҳамин чизо истифода мебаранд. Уже муддати 3 моҳ шуд ки ма якқафои ҳамин кор будам, якқафои программа уже аллакай ма проверка кардам ки действительно ҳамин чиз яъне ки кор мекардааст ҳамин программа. ва агар дар ҳолате ки шуморо мегира ягон кас логин паролтон масалан ягон телефонда мезанед, случайно телефонтонро гум мекунед, ё ин ки телефонтонро медизда ягон кас метавонад ки через сайти шумо бидуре, вақте ки дар ҳолате ки изменит кардани пароли шумо мешава, автоматически YouTube мегира ном фамилияш алаш мекуна ва дар шуморо дар электронни поштатон роҳӣ мекуна ки канали шуморо дига кас масалан дида буд ва ман ин логин парола мондам, бо метавонед шумо ки изменит кунед чизоро. 5 топ мешава баъди видео. агар ки дастгирӣ кунед 500 подписчика дига короче ҷамъ шавад дар канал, абишат мекунам ки ҳар ҳафта 5 топа подряд мепартом. якум зламат кардани каналҳои дигаро, дуюм яъне ки чӣ хел ҳамин программаро установка кунед ки дар дига одамо натавонанд каналтона диздида. сеюм 5 топ программае ки барои монтаж кардани шумо роли асосиро бозӣ мекунад ва осоне барои шумо кардан без значок. чорум 5 роҳе ки а YouTube сум кор мекунӣ бе монетизатсия, яъне ки шумо метавонед ки бе монетизатсия а YouTube тон сум кор кунед бародаро. ва панҷум бисёри одамон аҳамият дода бошед, ҳақорат мекунад шуморо, яъне ки дар комментариятон ҳақорат менависад ва шумо метавонед ки ҳамеро автоматически заблок мекунед ва ҳамон ҳақоратҳоро вақте ки шумо менависанд дар комментария автоматически YouTube воро айбайн мебарад, намемона ки ҳақоратҳо бестандач. 5 топ ҳозир дани момент 5 топи муҳима интихоб кардагием. агар дастгирӣ кунем паделитса кунем ҳамин канала 500 подписчик дига ҷамъ шав, ҳамон рӯзе ки 500 подписчик ҷамъ шуд бародаро, абишат мекунам ки аввалин уже топ видео мебурад. ин ҳамаш ай шумоай ва агар ки ҳамин топ 5 видеоро ки шумо ин қадаре баҷдат кардеста бошед, шумо ин қадар масалан бихоҳед ки ҳамин чизо бурояд, пас дастгирӣ кунем 500 подписчик ҳеҷ нест. ҳар якта бигем ҷавози 500 подписчике дар канали ман, ҳар якта агар табшества кунед дастгирӣ кунед ҳамин бишава, бовар дорам ки муддати 1 ҳафтада мешава. ин ҳамаш ай шумо вобастагӣ дорад бародаро. бовар дорам ки шумо хотири ман иншоаллоҳ ки намеген ва дастгирӣ кунед 500 подписчикига ҷамъ кунем, ҳатман абишат мекунем ки видеоро мепартом бародаро. ва агар ягон чизе ки нофаҳмо боша, ягон савол дорен, ягон чиз дорен дар комментария нависен кадомет ки социални сет надоред ва кадоме ки социални сетҳо доред, масалан метавонед инстаграми мода нависен, ё ин ки
телеграми мо данависем бародаро, мо автоматически шуморо ҷавоб медиҳем. Ва кадоме ки мехоҳад каналаша реклама кунам, мо дар телеграм махсус группа дорем ки ҳама блогера ягон савол ҷавоб дорен, масалан нашод ягон чиз мехоҳен, ягон чиз фаҳмидан, автоматически ман ссилкаша ҳатман дар комментария закрепид мекунам. Короче, медонен автоматически рост мебаратон ба ҳамун группа, медонен саволое ки дани момент шумо дар важния мехоҳем битен, аморо автоматически ҷавоб метан администраторои мо, ё ки ман худмон дар сайт мешам ва ҷавоб метам ба саволҳои шумо бародаро. ва хай фикри ақидатонро нависен ҳатман дар комментария. Ман ажда дорам ҳар яктата агар бинам ки чӣ қадар шумо тез дастгирӣ кунем 500 подписчики дига ҷамъ шавад дар канал. Абишат бекунам ки ин видеоро ман шумо дам мефаҳмонам. خیر برادر ویدیو امروزه ما همین قدر بود. اگر یگون خطاگی باشه طرف ما همتون بخشش میپرسیم برادر و با لایک ویدیو رو اسنید کنین. زنده باشین در امان الله. خیر.